Салом бачо, дарси чоруми веб-программирование ва дар ин дарс мо амроҳи шумо сохтани инам хеле саҳифаи хушрӯва ёд мегирем, яъне ранги қафоро алиш кардан, хат мондан, текстро тақсим кардани хеле ҳар намуд, рамка мондан, чоркунҷа кардани иё, якҷоя кардани як адад тег ва чизҳои дигар. Хуб, сар мекунем. коди пешинамон оҳоӣ мекунем ва биёед аввал ҳамин кода ҳамаша тоза мекунем ва айсаи нав менависем, яъне мо дар тегҳои нав дар корае ки мо тақсим мекунем кодмон. мисол теги div мешавад ва дар ин теги div мо метавонем h агар ҷо кунем, мисол бо бинависем ягон теги p, яъне текст ва метавонем инҷа просто лорем нависем, инҷа эмет кӯтоҳ кардагӣ ҳаста, яъне мо даволош межихем. ям ки тексти тайёр ҳаста ки барои ҳамин ҳангоми дизайнеро дар ёрдам мекунад. ё ҳангоми ягон ҷоро бояд текст қатипол кунӣ, просто ҳамин гапҳоро менависанд. ин гапҳо дар ягон забон ягон маънӣ надорад, просто ҳамин хел менависандшон ки ҷо бигиранд иқаяне. хуб, мо дар ин теги пира навиштем. бием бо як теги div дига мегирем ҳаминҷода. дар ин менависем hd, инҷа менависем ки название дуюм просто ва як тариқа p мегирем ки лорем менависем. кӯтоҳтар боша ҳеҷ мешавад. хуб, мо бием аввал амира go live کنیم. این نوع خیلی سایفای ما. خودی ما امیره اول رنگی امیره علیش کردن شاید میگیریم، یعنی CSS. وقتی CSS خودش برای استیل موندنه. خب این میتونیم بیشتر تگ استایل کشویم. بعد این همین ما باید اشاره کنیم، یعنی کدام چیزا ما یعنی دیزاین موندنیم. و допустим ما H1 هم حاضر موندنیم. дар ин мо аввал h1 менависем ва қавси фигурни мо мекушоем ва менависем color. Color ин меъно барои ранги текста алиш кардане. Color мо менависем мисол red, enter. такҷа метавонем ранга мисол дар болои амин биҷоқем. ва айбайни ҳамин як гала намуди ранга интихоб кунем. инҷода уже кодаш пайдо мешавад, натарсем. просто кодаш дар RGB ҳаст, яъне red, green, blue. и количествои ҳамин рангҳоро нишон медиҳад. дар бораи ин метавонем бисёртар дар Google бихонем. хуб, мо дар кори ҳозир просто ҳаминро red бинависем, обичный red, ва дар охир обязательно на проверку мемонем. мо ҳозир мегзарем саҳифамон ва мебинем ки мебинем ки сирх шид, яъне ҳамин хуб беҳтарин мегӯем. мо дар кора ки цвети теги пира алиш кунем, мо инҷа айташ менависем p. хуб, берон ай p. ҳамошо қавса мекушоем, мо ихел қавса мекушоем ва бо охир менависем color. допустим мо grey менависем, хокистаранг. саҳифамон мерем, мебинем p дар ҳама инҷо алиш шид. хуб, ана акн ё кунем бачаҳо. ҳозир мо агар ира ман кунем about мона мо агар запустид кунем, мо мебинем ки инҷа hш холӣ, мисол ягон дизайн надорад. мо метавонем дар ягон теги p добавид кунем. лорем менависем, интер, тамом кор добавид мешавад. хуб, мебинем ҳама ягон чиз дизайн надорад. мо метавонем ҳамин стил копия кунем дар ҳамон монем. мисол ина мегирем, дар поёни ҳамонҷа мемонем, поёни head ше фарқ надорад. хуб, теги стайла бо обязательно махмум кардан дар кора. ина хел кунем. Так, мо медроем дар бораи мо обновид мекунем, мебинем ки уже стил шид.
лекин мо дар коре ки ҳамагӣ як бор нависем ва дар ҳамаи применит шавад. Дар ин ҳолат мо файл қатъ менависем. Дар ҳамин папка мо мисол чӣ мекунем, кнопкаи тарафи ҳамаҷо хаем new file менависем style.css се ҳарф ва дар дарини ҳамин мо айнан ҳамин кодро мемонем. Тегиш дар код нест, мо реализат мекунем Ctrl X ва инҷа мемонем. Так айсар Ctrl X фидан мемонем. Мо инҷа метавонем стайла удалит кунем. Айҷа ҳам удалит кунем. Стайл қатъ. Мози стоп мекунем ва ҳамин файлмона айсар запустид мекунем. Боз мо мебинем ки чӣ гап шид. Ина формаи мо обновид мекунем. Полни дизайн гум шид, яъне чӣ гап шид ки дизайни мо гум шид. Бози файли мо бигем связани нест. Мо бояд связат кунем файла. Қатъи якҷояш кунем. мо дар ҳаминҷа дар дуруни head менависем, теги link менависем. Ин поёни css будаги ҷа меорем. Худаш ҳамаш пайдо мешавад. Агар ки наброяд вручную бинависем rel баробари style шид, href баробари style.css, яъне номи ҳамин файла. Агар шумо дар дуруни ин папка агар ягон папкаи дигар бисозем, допустим папкаи css, баъд дар дарунаш ҳамин файла монем, шумо пеши ҳамин просто менависем css/ мисол айрои папкашда меравад. Хулоси гап ҳамин хеле связат мешавад ва мози файл медроем. Обновид мекунем ва мебинем ки хушрӯ кор кардиста. Также мо метавонем ки цвети ҳамаи страницаро алиш кунем, яъне дар инҷа мо менависем теги body, қавси фигурӣ менависем background color ва инҷа ранги маъқулро выбор мекунем. Як ранг мебурем, мисол бисквит мегирем, допустим ихш сахранӣ мешавад хай ва медроем дарси сеюм ва мебинем ки цвети страницамон алиш шид. Хоб мо метавонем инҷада бисёр чизо добавид кунем. Вот например дар ҳамин h1 мо метавонем добавид кунем font size, яъне размери шрифт метавонем 20 пиксел нависем ва инҷа проверка кунем. мебинем ки майдатар шид. хоб бо мо метавонем инҷа добавид кунем text decoration, яъне и стили ҳамун текстай. Мо метавонем бинависем ки underline, допустим дар тагаш хат ва медроем мебинем дар тагаш хат пайдо шид. мо метавонем также шрифтча алиш кунем. Font family қатъи менависем, допустим Arial. мебинем уже шаклаш дигар хаши шрифташ яъне алиши. Ва также як чизи важни дигар, text align. мо метавонем бинависем center, мисол вақте ки мо медроем мебинем дар байн омад. Text align яъне ҷойгирии ҳамун текста дар назар дорад. Мо метавонем дар ҷои бинависем right, мебинем тарафи ростда пайдо шид. Мисол амира бо left менависем, мисол павмалчани худаш дар left неста. мо ира мози метавонем center бинависем барои хушрӯбиш просто. мебинем дар байне. Хоб теги p, дар теги p мо метавонем чӣ добавид кунем? Метавонем text align добавид кунем right ва мебинем чӣ хешид ҳамаш тарафи рост рафт тексту. также мо метавонем добавид кунем line height, яъне байни ҳамин сатро чанд пиксели мондана дар назар дорад. мо метавонем бинависем ягон 30 пиксел нуқта виргула фурӯшон мекунем ва мебинем чӣ хел калон шид байни ҳамин хато ҷошон.
дальше мерем letter spacing ҳастай, letter spacing се пиксел мебонем допустим и яъне байни ҳамаи ҳарфҳо чанд қадар ҷои мондан спейс мондан дар назар дорад. ва также як чизи бениҳоят зарури дига барои мо дар css ҳастай column count. мо ира мисол 3 бинависем агар и ҳамхел 3 та хат ҷидошон мекунад ва и мисол вақте ки шумо ягон китоб ва ягон чиза публикатсия мекунед дар страницатон бениҳоят чизи удобни мешавад шумода. ва бачаҳо ман шуморо пешакӣ мехоҳам бугум шарт нест ҳамаи иёро аз ёд кунед, тамоман шарт нест, барое ки ҳар як дор шумо амиро метавонед мисол дар борашон дар Google биёбед. Так шо шумо дар кори просто буфаҳмед ки ҳамахел чиз ҳастай ва мо истифодаш бурда метавонем. ҳар дафъа ки шумо дар кор шед шумо метавонед озодона дар Google биковед ва ҳамчизро ёфта бибинед истифода баред. бе мо дар инҷа якта списик месозем UL дар дараш менависем list item менависем ки элементи якум ва элементи собственно дуюм менависем охир ва мо мебинем проверка мекунем ки пайдо шид ё ки не ва мебинем элементи якум элементи дуюм хушу пайдо шид. хоб яъне мо чӣ кор мекунем? ҳозир ҷада мо амира рамка мегирем. хоб мо дар css мо медуроем ва иҷада менависем ul ва аввал мо ҳамин рамкара сазад мекунем border width яъне ҳамун хати бордер яъне хати сарҳади ами бугем чанд пиксел бошад. мо менависем допустим 4 пиксел ва проверка мекунем ҳичи рух наметиҳад. барои чӣ? барое ки оли мо дар конца намондем. ира мо бояд бинависем border style яъне мо мемонем иҷа solid ва медуроем сайт обновид мекунем уже мебинем ки сарҳадаш пайдо шид. мо также метавонем бинависем border color мисол ягон blue медуроем мебинем рангаш кабуд шид. ва бачаҳо як чизи дигарро мо бояд аҳамият бидем ки мисол чем 3 хат намешам мо ҳам эра метавонем дар як хат бинависем. яъне чӣ хел ҳозир шумо метавонем аввал мо ҳама амиро вибр мекунем комментиро бояд мекунем. комментиро бояд кардан чӣ хел контрол қати тақсим яъне слеш меҷиқем мо ҳамаи ами комментиро бояд мешавад ва css иро дигар ба назар намегирад. мо менависем просто border менависем ва аввал аминҷа мия амин border width яъне мо пикселша менависем 4 пиксел дальше border style мисол solid менависем ва дальше рангша мисол blue менависем. дар як хат ҳамаи амиро мо менависем ва медуроем аммо чиза ягон хел алиш нашиде значит шуруъ кор кардесай. ва дальше мерем мо list дорем. хоб list item чӣ мебинем мо менависем list ва мо дар коре ки яъне типи ҳамира алиш кунем. типи ира ба як тег бугем яъне list style type ҳамин қати менависем ва иҷада бинем бениҳоят чизои бисёр дора мисол georgian ус як дала чиз дора мисол square вибр мекунем мебинем ами чоркунҷа шид. худаш павломад чанд ё диска иҷада форматаш диск ин хеле форматаш ва шумо ба форматон ки чӣ набошад просто nan менависем. non не nan нони хурда нест. мебинем иҷада мисол поли гум мешавад. ко ҳозир бачаҳо мо рои шумо элементҳои inline ва block level элементҳоро ёд мегирем ки ё чиам вообще мисол шумо якум мешнавед мегӯи ранги китайский звучит мекунад. так мо ами кодаби удалит кунем css ам поли удалит кунем холиш кунем айно месозем. хоб яъне иҷа алиш кунем дарси кор кунем. мо иҷа менависем аввал якта h2 менависем inline elements чӣ яъне ё яъне inline elements ё чизое ҳастанд ки дар як хат ҷо мегиранд.
یعنی چخیلی که تگ و تگ بنویسیشون چخیلی بنویسی ننویسیشون همش در یک جای یک دم به دم جا میکنن در مثال همه این همی تگایی که شما دیده استین مثال اینا span خطی M خطی A شما میدونید که A برای سیلکا موندن span برای просто выделить کردن یک قسم تکست و M هم خیلی برای یک فункция خیلی داره میتونید ایراد در گوگل بینید خیلی خوب تر دربارش و M باشه خیلی کورسیو میکنه حرف را میتونید با دربارش گوگل در بینید و بعضی وقتی که ما امو страничкамон медроем ما میبینیم که همه امیو در یک خطن هرچند که ما ایورا هر کمش علایده نوشته بودیم برای همین ایورا اینلاین میگن یعنی در خط میستن خب با بچه ما داریم بلاک داریم بلاک elements то есть من اسم اینجا بلاک level elements خب داشتیم ما میریم допустим вот div می‌نویسیم div tag در بینش با تگش می‌نویسیم مثلا دیگه div plus می‌نویسیم another div tag просто برای سنجش خب допустим ما h3 می‌نویسیم یک просто می‌نویسیم که tag h3 یک تا دیگه پاراگراف می‌سازیم so paragraph tag خب ما همه اینا رو میتونیم ببینیم در страничкамон که div another div tag 3 paragraph tag هر کدومش علایده اومدستن مثلا ما اگر اینجا ul بگیریم یک تا بسازیم просто list item میکنیم می‌نویسیم درسی یک درسی دو просто برای سنجش مثال ما را می‌بینیم هر کدوم ایو علایده هم یا بلاک level elements میگن خب برای سنجیدن ما F12 را می‌خوایم در این страничка بچه elementi разработчики شده میشه در این طرف مثال هر کدوم می‌بینیم ما دیدن میتونیم H در ما می‌بینیم display block نمیشه یعنی بلاک چی معنی داره بلاک ای پنوما چنیو مثال در می تگی H دومیه معنی او را داره که در همین خط همشه خودش زنید میکنه و تاج مثال H را با ما می‌خوایم یا display block هر کدام ایرانی مثال هم خیلی مجرد میگن displayشون بلاک نمیشه значит ما میتونیم در فایل css مون بداریم همینجا بنویسیم خب بازی میبینیم در فایل css مون میداریم و ما اتمیتید میکنیم یعنی تکست بیو چه مو فایل رو میخوایم در این نیمی ردکتر میاریم انا خیلی удобно میشه اومده مثال می نویسیم تگ span مثال span می نویسیم display block یعنی میگیم که اما یک خط خدا زنید کرد و وقتی که میداریم میبینیم span уже ایرا جلو کرد ما اگر همینجا با m بنویسیم خیلی میبینیم این هم جدا شد кстати ما میتونیم просто برای span در value m بنویسیم و اینجا از یوتی دیگه ننویسیم اما خیلی کار قدم میگیره خب block elements ما میبینیم ما div اگر علیش کنیم display شه یعنی div display کنیم ما inline بنویسیم ما یعنی در خط بست بگیم میبینیم که div уже دنبادم شدن یعنی هر کدامش در خفای یکدیگرش جا گیرید با واسطه این فункция ما مثال تکست آسان‌تر میشه که управлять کنیم در همه صحیفه خدمات برای درس چهارم بچه من فکر میکنم همین قدر چیز کافیه و در درس آینده ما CSS خوبتر و زیادتر میخونیم تو درس آینده